салом дӯстон, дар ин видео танкабозӣ мекунем ва пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва барои пуломон гирифтан мо бояд регистратсия кунем. 6 бор чарх ҳастаи то мехӯра онро гарчи чарха то тиминами. Ва дар инҷа реклама тамошо мекунем. Як бори дигааш монагия ма 5 борша тамошо кардам. Ва ҳами 6 бор ки рекламаро тамошо кардаем, баъд мо метавонем пулмона бигирем. Агар шумо рекламаро тамошо накунед, вай нишон намедиҳад ки шумо пултона гирифта метавонед, наметавонед ва чанд қадар пул даркорад. Ва ина реклама бучид, пропуската зер мекунем, креста зер мекунем ва баъди 5 сония бо креста зер мекунем. Ва ина чарх то хурд ва ма $15 бидем. Ин доллар пули ҳамин бозие ва ё метавонем танка бихарем, танкаоно бақувваттар кунем. Баъди ҳамин секунд ки бучид, мо метавонем хеле реклама тамошо кунем, бо пул кор кардан бигирем. Ва дар инҷа боша инами опена зер мекунем ва баъди 15 секунде ки дар инҷа нишони се бучид, реклама сар мешавад. Ва вақте ки реклама бучид, мисол ҳар хел меғалтад, 10, 15, 18, 20 ҳар хел танга кор мекунем дар ин ҷараён. ва ина рекламаи мо бучид, ҳозир пропускат пайдо мешавад. Пропуската зер мекунем. Ина пропустит мекунем, креста зер мекунем ва дар инҷа ина ман 18 танга биридам. Ва баъди ин 34-35 сония бо мо метавонем ҳамхел реклама тамошо кунем, бо пул кор кунем давом дода ҳамхел. Ва ина ман регистратсия кардам, 6 бор чарха то додам ва ман метавонам пули коркардагима бигирам. Ва дар инҷа бо минималка дора чанд қадар танга ҷамъ кардӣ, баъд метавонӣ пулта бигирӣ. Ва инҷа визро зер мекунем ва дар инҷа визро ки зер кардем, кашлокҳо пайдо мешавад. Ва кадом кашлоке ки шумо доред ё ки кадом кашлокаш барои шумо осонтара регистратсия кардан, регистратсия мекунед ва дар ҳамон кашлок пултона мегиред. Ва ин инҷа кашлокҳоро нишон мегӯяд: PayPal, Payeer, Tron ва ин таи дигари кашлокҳо. Ва ман ҳозир Payeer зер мекунам ва мебинем ки чанд қадар танга. Ина 10,000 танга агар кор карда метавонем бигирем. 10,000 тангаш 7 сент мешавад. ва инҷа бо 50,000 аста $4.5 мисол ҳамхел чанд қадари зиёд кор карда, ҳамон қадар бо зиёдтар кашлокҳода гузаронда мегиред. ва бо мо метавонем ба долларое ки дар инҷа нишондагия мо метавонем танка бихарем ва дар инҷа танкаҳо ҳастай ва нархҳошон дар поён ба сабз навистагия дар инҷа мумкин шумо набинед. Ва ҳаминҷа нархҳошон навистагия мехарем танкаҳотонро. ва дар инҷа бошад мо реклама тамошо мекунем. 8 танга барои як реклама ё ки 5 рубин барои як реклама кор мекунем. ва рубинҳоро ба ними долларҳо алеш мекунем ва дар инҷа ба ҳарфҳои сабз навистагия нархҳошон. Ва дар инҷа боша баъди 15 боре ки ҳамон рекламаро тамошо кардем, чарх то хурд, 20 танга мон метавад. Баъди 10-ум раунд 10 танга мон метавад. Баъди 20-ум 30 танга мон метавад. ва дар инҷа боша баъди 5 раунд ҳамхел бо дополнительни короҳаи бо ҳамхел танга кор мекунем. Ва ҳар раунде ки мегузарем, баъди 3-4-5 раунде ки мегузарем, ва дар инҷа моро бо танга кор кардан мегирем дар ин ҷараён.
ва ҳозир ман раунди якумаш даём. ҳоли ман ягон бор бозӣ накардам ва старта зер мекунем. На бозии мо сар шид. Вай нами хел нишон будагие ки чӣ хел бозӣ кардан ҳар кора. Вай нами танкачакҳои сирхам мекафонем ва дар инҷа доллар пайдо мешавад мегирем. Ва хел лозим мерем диюмша мезанем ва дар як бозӣ 5 танка ҳай ва инама дуча задум. Сетаи дигаш мон. ва ин стрелка нишон додааст ки ҳамун тараф рост бирав ва метавонӣ бигзарӣ дальше бобозӣ кунӣ. ва ина се танкаи дига монд. ҳозир се танкаи дигарро мо бояд бипаронем ва бозии мо буд мешавад. ва инам хел росташ мебарем ва худаш мепаронад. ва ина мо буридем ва 120 танга кор кардем ва агар бихоҳем ки танга бисёртар кор кунем, нами XD навистагиро зер мекунем, рекламаро тамошо мекунем ва як баробар мақсад 120 не 240 танга кор мекунем. ва ҳамин хел бозӣ кардан мегирем ва раундҳо зиёд мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.